Ассалому алайкум, бародарои азиз. Пеш аз навора сар кардан оиди филм, илтимос бародаро лайка ба муш биза ва ҳатман дар канали мо подписатся кӯ. Подписатся кӯ бародари азиз, колокольчика гирон кӯ, колокольчики канала пешавии моро пеш аз ҳама мефаҳмӣ. Яъне ки навори моро пеш аз ҳама мебинед. боқӣ сарбаланду обод бошед, чунки моро дастгирӣ метинед. Мо миннатдорем аз ҳар яки шумо. ва бародарои азиз, ба пеш тамошо кунед. ассалому алайкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали Ёсуман медиа. ва аз ҳамаи шумо мо хоҳиш метинем, бародаро, ако, хоҳаро, апои азиз, илтимос дар канали Ёсуман медиа, яъне ки апа Ёсуман подписатся кунед, чунки дастгирии шумо пешравии моe. ва лайка фаромӯш накунед. Фикрҳоятонро оиди филм дар комментарият нависед. ва гуфтаниам, бародарои азиз, бисёр аз бисёри мухлисони силсила филми тоҷикӣ Санги ба гӯри Лайлӣ, яъне филми Баҳриддини Сабур, яъне ки дар канали Пешсаф ТВ мешавад. ва гуфтаниам, бародарои азиз, хоҳем ки хабарҳои филмро тез фаҳмед, дар канали мо подписатся кунед ҳатман. ва ҳамаи шумо хоҳиш метунам ки дар канали мо даромада круглачаи канали Бузкаши ТВ ҳаст. дар ҳамон канал ҳам даромада подписатся кунед ва бузкашиҳои беҳтаринро метавонед аз он канал тамошо кунед. ва бародарои азиз, ногуфта намонад, силсила филми Санги ба гӯри Лайлӣ яке аз силсила филмҳои беҳтарин тоҷикӣ аст ва зиёда аз 900,000 тамошо кардааст ин филмро. ва бештар аз мухлисони ин филм дар мавриди ин филм хоҳиш метунанд ки филм зуд барояд. ва бародарои азиз, ҳар рӯзи шанбе асо соати 8:00 дар канали Пешсаф ТВ ин филм мебарояд. ва аз ҳамаи шумо хоҳиш метинем, бародарои азиз, дастгирӣ кунед, чунки дастгирии шумо пешравии моe. бисёриҳо менависанд акрат тез филм мебарояд филм. камтар интизор шуданд дар кор, бародаро. сабр ҳам хуб аст. ва гуфтаниам, бародарои азиз, оиди ин филм чӣ фикру ақидае доред, дар комментария нависед, чунки фикри шумо зарур аст. ва ҳатман ҳамон лайкро зер мекунем. лайка биза, бародар, чунки пешравии мо аз рӯи шумо аст. ва ҳамаи шумо илтимос метинем, ки дар канали мо подписатся кунед. ва бародарои азиз, боқӣ сарбаланду обод бошед. дастгирии шумо ҳамаш пешравии моe.